салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд беҳтарин хабарҳои олами варзишро бароятон мехонад. Рафтем. Манчестер Сити имшаб фавран чемпиони Премер-лигаи Англия дар мавсими ҷорӣ эълон гардид. ҳамин хелашро дидаед ки дар ҷойгоҳи гарм хобед ва ба шумо занг зада мегӯянд ки Пеп муборак бошад, чемпион шудед. Дар чемпионии навбатии Манчестер Сити дастаи Лестер нақши асосиро бозид. Шаби гузашта дастаи Лестер дар майдони Олд Траффорд рақиби Сити дар ҷадвал Манчестер Юнайтедро шикаст дод ва роҳи чемпионшавии Ситиро ҳамвор сохт. ҳамин тариқ Манчестер Сити дар таърихи мавҷудияташ аз ҳафтумин чемпиониаш дар Премер-лигаи Англия истиқбол гирифт ки ҳамакнун сетои он дар замони сармураббигии Пеп Гвардиола иттифоқ меафтад. Пеп Гвардиола эҳсосоти худро дар ин маврид чунин баён кард: ин мушкилтарин ҷоизаи таърихи фаъолиятам буд. мо ин мавсимро абадан фаромӯш нахоҳем кард ки кадом роҳҳои мушкилеро паси худ гузоштем, иброз намудааст Пеп Гвардиола. Пеп Гвардиола бо ин аз 31-мин ҷоизаи сармураббигиаш истиқбол гирифт ки 10 тои онро бо дастаи англисӣ соҳиб гаштааст. Бо ин нишондоду танҳо аз сармураббии дастаи Динамои Киев Мирча Луческу ва легендаи Манчестер Юнайтед Сэр Алекс Фергюсон ақиб аст ки Луческу 33 ҷоиза дорад. Фергюсон бошад дар тӯли фаъолияташ ба гирифтани 49 ҷоиза мушарраф гардидааст. 3 маротиба чемпион шудан дар чемпионати Англия ба сармураббиҳо Арсен Венгер, Жозе Мауриньо, Билл Шенкли ва Стенли Калис муяссар гардида буд ки ҳамакнун исми Пеп Гвардиола дар қатори онҳо ба қавле қуш шуд. хайр ба мухлисони дастаи Манчестер Сити пирӯзии навбатиро муборакбод мегӯем ва умедворем ки имсол ин даста дар гирифтани ҷоизаҳо требл мекунад, агар ба шарте Томас Тухел намебуд. дарвозабони дастони дастаи Ювентус, мунтахаби Италия ва таърихи футбол Ҷанлуиҷи Буфони 43-сола бори дуюм эълон дошт ки аз дастаи Ювентус меравад. ин дар ҳошияи вазни на он қадар хуби дастаи Туринӣ дар мусобиқаҳои дохиливу қоравӣ мебошад. журналисти машҳури варзишӣ Фабрицио Романо дар саҳифаи твиттераш ин хабарро расонаӣ кард ва гуфт ки Буфон зимни суҳбаташ бо ӯ изҳор доштааст ки ин охирин мавсими кориаш дар дастаи Ювентус аст. ҳоло дар мавриди дастаи ояндаи Буфон ягон иттилоъе нест. худи Буфон ҳам дар бораи ояндааш чизеро ғайр аз Ювентусро тарк кардан изҳор надоштааст. маълум нест ки ӯ корномаи футболиашро давом медиҳад ва ё хотима мебахшад. Буфон бо дастаи Ювентус 10 карат чемпиони серия А ва бо мунтахаби Италия соли 2006 чемпиони ҷаҳон гардидааст. дар футбол ба дарозо истодани ӯ ба хотири Лигаи чемпионҳо буд ки ҳамакнун аз даст рафт. гумонам ӯ ҳис кард ки ба умеди ҷоизаи Лигаи чемпионҳо даврони пириашро дар Ювентус мегузаронад. финали Лигаи чемпионҳо ки мебоист дар Истанбули Туркия баргузор шавад бо сабабҳои маълум ба шаҳри Портуи Португалия гузаронида шуд. чанд рӯз шуд ҳамагон аз ман суол мекунанд ки барои чӣ чунин иттифоқ ба миён омад. расонаҳои иттилоотӣ навиштанд ки сабаби ба Португалия интиқол ёфтани финал дар он аст ки мамлакати Туркия аз 3 майи соли ҷорӣ шахсоне аз хориҷи кишвар вурудшударо мавриди озмоиши COVID-19 қарор намедиҳад. яъне қарорҳои аз санҷиши тестӣ гузаштани одамон дар Туркия хотима ёфт. аз ин рӯ ниҳодҳои футболии ҷаҳон ба хулосае омаданд ки финали Лигаи чемпионҳоро аз ин мамлакат бигиранд ва ба шаҳре бубаранд ки он ҷо қоидаҳои протоколи COVID-19 ба пуррагӣ риоя мешавад. гуфтан ба маврид аст ки Туркия дар ин маврид ба рӯйхати сурхи ҷаҳонӣ шомил гардидааст ки баъзе давлатҳои Аврупо аз ҷумла Британияи Кабир шахсоне аз ин мамлакат ворид мешударо ба 10 рӯза карантини қатъӣ маҷбур мекунад. хулас Челси Манчестерро дар Порту шикаст медиҳад, дар Истанбул не. фоҷиаи дигар бар сари футболбози дастаи Шеффилд Юнайтед Оливер Макбёрни омад. ин пешорӯи чемпионати Англияро тарк намудани дастаи Шеффилд Юнайтед иттифоқ афтод. Макбёрни дар як муноқиша мухлиси дастаи Лидс Юнайтедро мавриди латтукуб қарор додааст. ин дар ҳоле сар зад ки мухлиси дастаи Лидс бо исми Элиот Райт бо ду рафиқи худ дар кӯча ногаҳон мушоҳида карданд ки Макбёрни бо як хонуме муноқишаи лафзӣ мекунад ва ин бачаҳо онро хостанд бо телефон сабт намоянд ки
ин боиси хашми футболбоз гардидааст ва ба ин бачаҳо гуфтааст ки телефонатонро хомӯш кунед ва сабт нанамоед. вақте инҳо аз гуфтаи ӯ саркашӣ карданд, макбёрни ба садои баланд ба онҳо муносибат кардааст. дар ин ҳол ин ҷавон гуфтааст ки дод назан, ин мушкилие нест ки баробаре аз чемпионат паридан бошад. ин сухани ҷавон боиси хашму ғазаби бештари футболбоз гардидааст ва дарҳол телефони ӯро аз дасташ афтонду он ҷавонро мавриди латукуб қарор дод ва аз ҷои ҳодиса ҳамроҳи он духтар фирор кард. имрӯз хабаре дар расонаҳо паҳн гардид ки футболбоз Оливер Макбёрниро полисҳо боздошт карданд ва дар шӯъбаи ҳифзи ҳуқуқ қарор дорад. фоҷиаи дигар бар сари дастаи Ювентус омад. Федератсияи футболи Италия Ювентусро маҷбур сохтааст ки агар аз аъзогии Суперлига даст накашад, мавсими оянда аз рақобатҳои Серия А маҳрум карда мешавад. шумо аллакай медонед ки Ювентус дар қатори Реал Мадрид, Барселона ва Милан аз аъзогии таъсиси Суперлига даст накашидаанд. Президенти Федератсияи футболи Италия Габриел Гравина ба раҳбарияти бошгоҳи Турини муроҷиати хаттӣ карда ҳушдор додааст ки қарор оддӣ аст. Агар то оғози мавсими оянда Ювентус аз аъзогии Суперлига даст накашад, дар рақобатҳои Серия А иштирок карда наметавонад. барои мухлисони Ювентус мутаассифам, вале қоида аст ва умедворам ки ин муқобилияте ки ҳоло Ювентус ба кулли ҷамъияти футболӣ дорад, ба наздикӣ хотима меёбад, гуфтааст Габриел Гравина. дар мо мегӯянд ки мард як гап дорад. ана ҳамин шиёри Ювентусу, Милану, Барселонаву Реал гардидааст ки аз гапи худ нагаштаанд. дастаҳои англисӣ нақши гуле ки дар вазъияти вазнин гашта ба замин даромаданд иҷро карданд. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.